салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст. Анами намуд ба растгоҳи хамилион духтаро. Ғафси зимистонаш духтаро. Сангдорош духтаро. Обтовишам 120 сомон, донашам 120 сомони. ҳам нархи обтои ҳам дона ина духтаро нигоҳ ки айнҷа сар кардагӣ то инҷара 120 сомон. Кадомеш ки маъқулай? Ина духтаро бо кабути электрик. Дизайнам фасона ина дизайни новинка. Ирам 120 сомони. Я бара му рангора камтар истар биёре. Дурам то болора. ҳамаш хамилёнай духтарако. такша нишон чӣ мегӯнташа? Сар хайтагаш. Ина духтарако бойни ранго ҳастай. Бесангаш духтаро 110 сомон, сангдорш духтаро кадомеш маъқулай. Нархи донашам 130 сомон, нархи обтовишам духтаро 130 сомон. 3 метраш яъни 130 сомони. Ранго беҳад бисёрай. Назари тилоча тагиш сирхай духтаро. Уже худш маълумай таги сирхай. Короче ҳар як такша нишон доданда вақти бисёра мегира. Тагишам сирх бидай, ана ит свеч бошад тагиш. Тагиш сабзай духтаро. беҳад одам бисёра наворхушо карда намешавад. ина духтаро кадомеш маъқулай 130 сомони. бесангошам ҳаст. бесангшам духтаро нақша гуфтам.